азиз, нафаре ки ҳамин навора тамошо карден, хоҳаракмон азизу ва гулноза ба кӯмаки мо шумо эҳтиёҷ дорад. Аз ҳаматон мо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки имрӯз ин хоҳарака танҳо намемонему ва дастгирӣ мекунем. номерои картаи мебинем, номерои картаи хоҳарак аст ва номерои телефоне ки мебинем, дар ҳамин номероам карта пайваст аст. душанбе сити ба номерошам пайваст аст, ба номерои карташам. касое ки чанд қадаре метонем 10 рубла ё 100 рубла чанд қадar метонем, хоҳарак ин дар рӯзи пастӣ аст. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунем. ассалому алайкум акоҳо, додаро, апо, хоҳаро. ҳами хоҳараки мо дар неҷа мешинам Аюб аст. азизова Гулноза, шароити мисол ани квартирашона бинен, дар хобгоҳ зиндагӣ мекунам. ина шароитчо хобгоҳ, ина ванна, туалетчон, ина туалетчон, ози ваннашона нишон метиҳам. ина аҳоли туалетчон, ина ку ваннашона ози нишон метиҳам. калидоршон, ина ваннашон. шароит нест, об нест. ина аввали ванна, об нест, шароит нест барои ванна, туалет, ҷангал. ина хони Гулнозашон. ина ҳозир медуроем, мефаҳмем, мебинем. ай Гулнозабону айдани худаш мефаҳмем, гап мезана. Гулноза, ассалому алайкум. кани хоҳарҷон гап занен, чӣ шароит дорен, чӣ гуфтанен ба акои мо, додарои мо? акаҷоно, ассалому алайкум. бародаро, хоҳаро, раисо, раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ, ба кулли мардуми тоҷик гуфтаниям ки ба мани маъюб кӯмак кунем ки ман сарпаноҳ надорам ва як писарчаи хурдсол дорам ки 4 сола падараш гузаштаги ай дунё. ман дар ҷои шароит надорам, зиндагӣ дорам, обши дидан. гуфтанием ки 450 сомон пули квартира метиҳам, пули свет метиҳам, пули об метиҳам, пули хеле худо медонад ки шароит чӣ қадar қиин омадаги, чӣ қадar вазъият қиина. сани бозор рафта намешавад. бозор мерам, мисола бачаам айсадик меорам, бачаам айсадик омадаанда магазинора мебина, гирья мекуна ки иша бихар, уша бихар. усу худам гирья мекунам ки надорам пул, чикор кунам? як хоҳараки мо як тарозу дорад, бо тарозуяш кор мекунад. Султони Кабир айра упара мера молодёжни хай ҷанг мекунанд, сир мекунанд. ша иҷа наши ки азизо ва Гулнозаро дидем. иншоаллоҳ боварӣ дорам ки бародарони аҳли ислом ҳеҷ вақт бетараф нестем. иншоаллоҳ ҳама вақт дастгирӣ ҳастем ва дастгирӣ хоҳем кард. худованд ҳар як خیر میکنید به درگاهش قبول بکنه و در آخرت نامه عملتون بنویسد. الله مهربان هر یک تا نگهبان باشد. ما دعاگوی شما هستیم و شما دعاگوی ما باشیم و در همین نوار رو پهن کنید که تو هم ببیند و همین خواهری ما رو دستگیری کند. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران، اپا و دادران، رئیسا، صاحبکاران و رستم امالی، من از دوا گلنوزه معیوب گروهی در خوابگاه تکستیل زندگی میکنم با همراه مادرم، مادر پیرم و پسرچه 4 ساله ام. من از شما احترامانه خواهش دارم که به من کمک کنید. شوهرم سال 2017 وفات کرد سبب کسلیش کسلی دید. من 450 سامانی پول اجاره میدهم و 270 سامانی پنسه میگیرم. یک ترازو دارم، یک وقت میروم 20 روزشته کار میکنم. دیگر قوتی
کیرا داشتن ندارم